пасудаи арзон тамошобино барои тӯи маърака марҳамат дар дуюм дарвозаи корвон тарафи пажарка. Ҳамин дуюм дарвоза ки ворид гаштем ҳозир ма пурра шумода нишон метим ва пасудорам ҷудогона ролик мекунем нишон метим. Хулас дуюм дарвоза ки ворид гаштем нигоҳ кунед. Дасти рост мегардем дуюм қатор мана дуюм қатор ряди офисо меган иҷара марҳамат анами дуюм қатора диден тамошобино анами дуюм қатора то охирша меравем. Аз наздик ма шумода анами дукони пасудои арзона нишон метам. Духтаро дидена дуюм қатор то охирша. Иҷада тарелкои 3 сомона ҳастай, пиёлаҳои 2,5 сомона ҳастай. Хулас ҳама намуди пасуда арзонай. Дидена то охири анами дуюм қатора меравем. 976 ва 978 контейнер даян рӯ барои ами пастелни билёфурӯш. Ба осонӣ пайдошон мекунен тамошобино. Ма ҷудогона ролик кардагим. Дуромада пасудои фасона тамошо кунен ҳатман. Анами нуқтаи савдояй дидена 976 ва 978 контейнер аллакай нигоҳ кунед харид кардестиам. Бинен духтарако чӣ хеле летницаи фасон омада. Ина бисёр пурсида будан. Марҳамат новинкои беҳадам хушрӯ омадагӣ метавонен биёен аз наздик дида харидорӣ кунен ё ки нависен доставкатон кунанд. Чанд намуд моделҳои нав. Ина нигоҳ кунед духтарако болобудагида диден якм гиш 40 сомонай. Иш 40 сомонай. Ана и поёнаш 50 сомонай. Ана поён будагиёш бошад 60 сомониям. Ана ино бошад моделҳои нав бошад. Аҳа ино болдоруш на болдорам ко ана ино 60 сомона на. Ана иё бошад 40 сомон боло димгиш 50 сомон. Инчунин ана ира нигоҳ кунен. Ана ино моделҳои новинкаи фасон иё 100 сомонай. Ино ҳам калонан ҳам ранги ҳам багемои новинкаана. Марҳамат каседа дар кораи доставка доранд. Нависен дар равакак доставкатон мекунанд ё ки биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза ки ворид гаштен дасти рост мегарден дуюм қатор ряди офисо мешава то охира биёен 976 ва 978 контейнер омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд. Набори фасон омадай духтарако ина арусако мегирен. Ина наборакои фасон дар кортон боша бо нархи дастрас. Марҳамат бори гуанҷо омадай ҳамин хел хушрӯчай чини тозаяй мана сифаташ беҳтарин. Нархаш медонен чанд сомай 42 персонаяй 43 персонаяй нархаш бошад 800 сомон. 800 сомон марҳамат рақамошон ҳаст. Чойник дора 6 таги ба дигар ҳама чиз 6 таги дора. Як таги дига бошад супницаи калони хушрӯ дора. Дидена духтарако марҳамат каседа дар корай. Ида худам хе гарма как меиста рӯи дастархонда мемонен. Ина марҳамат дар кортон боша ҳатман як комплектаки фасони хушрӯ бо нархи дастрас 43 персона ҳамагӣ медонен чанд сом 800 сомон. Лалиёи ошқашишона бинен чихел калони хушрӯй аз инам 6 та дорада. Бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза ки ворид гаштен дасти рост мешава дуюм қатор ряди офисо тамошобино то охира биёен ами ряда чандай контейнертон 976 ва 978 контейнер доставка низ ҳастай. Баъд нигоҳ кунен тамошобино иҷада нахел ваёям омадагиян. Ира бинен аз ҳама чиш омадая ина бор мана лали 15 сомон тавоқ ошхӯриш 15 сомон ине майдош чанд сомай ё 5 сомон 5 сомон анаи чоркунҷаш чи манеш дорем 6 сомон ина 6 сомон ё 7 сомон косош чи 8 сомон 8 сомон. Хулас дидена нархо чихе арзонай. Анаи тарафа бинен ва чихе борои хушрӯ бисёр омадай. Тамошобино ҳатман омада аз наздик як борака каминоро хабар гирен бинен. Ина марҳамат нигоҳ кунен ҳама чиш омадагиай мана беҳтарин нархокати. Тамошобино марҳамат ина каседа ҳамин модели багемон нарасида буд. Биёен духтарако бори навшон омадай. Ира бинен чихел хушрӯ ҳамаи цветош аз анами моделку ҳамаи цветош ҳастай. Марҳамат каседа дар корай бинависен доставкатон мекунанд. ҳозир ман нархош кати шумода мефаҳмонам. Ҳамин чанд сомаям новинка ё ҳамаш 750 сомон ҳама цвета дора. И чанд такая зард сери и 12 персона 12 персонаи 750 сомонай тамошобино ҳамино 900 сомон буданд. ҳозир 750 сомонай ҳамаи цветош ҳаст. Зард дар корай мисол инахе сери дар корай хулас чанд расветка дора. Ана баъд иёш чи
Ёш 410 сомон мешавад. 410 сомон. Ина ё 9 та доран ё 7 та? Ё 9 тага ян 450 сомон. Марҳамат. 410. 410 сомон. Духтарако. 700 сомон. Ина муд ҳаст 700 сомон. Ям 9 та дора? 12. И 12 та дора 700 сомон. Аям ҳама намудуш ҳаст. Дидена расветкош бисёр ай. Тамошобино нигоҳ кунен. Ина мино чанд я? 540 сомон ҳамаш. Ина 540 сомон чанд та дора? 12 персона яй 540 сомони. Ира светкоша бинен, и фасониша бинен духтаро. Марҳамат касседа дар корай биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап дасти рост мегарден дуюм қатор яди офисо то охира биёен амирияда 978 976 контейнер. Мана марҳамат тамоми модело ҳаст. Ира и сиё ҳам доре на? Аз сиё кабуд шаста бу. Надиден расветка бисёр дора. Шумо нависен ранги дилхоҳтона. Ино бо шумо дам мефаҳмонанд ҳаст нест гуфта. Хулас доставка ҳастай. Як боракак и борои иёра бинен чихе бор бисёр омадай. Ҳам хе пасдои хушру бисёр омадаги духтаро. Ина иҷада бо тарелко ҳастай. 10 сомонро ҳамаша 9 сомон кард. Яна тарелкое ки 10 сими будан ку нигоҳ кунен чихе калони хушруан. Ҳамаш барои ит аксия идона 9 сомон. Успет кунен тамом нашида. Ина биёен харидорӣ кунен косошам калони хушруай. Ҳамаш бори гуанҷуай. Мана марҳамат 9 сомон. Касседа дар кор ҳатман омада хабар гирен. Тарако ира бинен чихе пасдои хушру омадай. И 5 сомонай тарелка 5 сомонай бо ини калонтаршай. И 6 сомонай. Баъд пиёла дора. Пиёлош чанд сомон? Пиёла. Косаш чи? 9 сомон косо. Косаш 9 сомон, пиёлаш 5 сомон. Мана косоша нигоҳ кунен. Мана 9 сомон. Ана иёям ҳамхела 5 сомон пиёлаш, 9 сомон косаш. Иям гулша бинен чихе хушрувай. Марҳамат. Ишам 9 сомон, а? Чихе фасон. Пасдои хушру бисёр омадага. Ба ана и лалиёра бинен оши чихе хушру. Ё чандан? Калонай и 30 сомонай ёш 15. Ина и лалиёй оши хидмон ина мияй. 15 сомон. Просто и калон ки аст пеш и вай майда тофтеста и калонай и 30 сомон. Анай асартигира кош бо будай дизен духтарако ё чанд пул? 15 сомон. И 15 сомон. Анай иҷада бо чанд размерои майдаш аст ё чанд пулиян? 5-6 сомон. Анай нигоҳ кунен. Иҷада бо ҳаст анай намуд асартигирако инорам аксия эълон кардагиян 15 сомон. Марҳамат биёен нехе лошко ҳастай калонош майдаш. Баъд ини пасдои сиёҳ ҳа? Евростил тамошобино. Ина рыбница касседа дар кор боша. Чанд пул шед? Ира духовка да ку мепази чи намешава? 20 сомон будай. Мана ишам духовка да мешада? Я бороша нишон тиен. Мана 20 сомон тамошобино. Марҳамат касседа дар корай 20 сомон будай. Ино дар духовка пасдое ки духовка да ягон чи мемони мепази ку мисол моҳӣ. Мана ҳичи намешава. Хулоса бозори Корвон тарафи пажарка биёен духтарако. Марҳамат. Иҷада бо пасдои фасон бисёр ай пасдои арзон. Ира бинен охи иҷада ай 3 сум сар мешада? 3 сомон ҳаста, 3 сомон ай камтарак майда размери 6. Ини размери 7 4 сомон. 3 сомон. 4 сомон, 5 сомон хулас ҳамаш ҳархела. Бозори Корвон тарафи пажарка биёен дасти рост мегарден тарафи пажарка дуюм дарвоза дасти рост. Ряди офисо дуюм қатор мешавад то охира биёен 976 978 контейнер. Косара калониша диден, хушругиша диден 5 сомон духтарако. Марҳамат биёен иҷода лалиёи ошиву ҳамаи чи доранд бо нархҳои дастрас. Пиёлаотон чанд сомай? Пиёлаи арзон. Пиёла аз 2 сомон сар. Ина пиёла аз 2 сомон сар мешава. Хушру будайне ки мин 2 сомонара биненда духтаро. Ина 2 сомон биёен. 3 сум пиёлаи бо ям хушруа. Ина боша 3 сомон. Диден? Коса 6 сомон. Коса 6 сомон, пиёлаш 3 сомон. Мошобино ина пистагирак бисёр мепурсанд. Марҳамат нигоҳ кунен чанд моделш омадагиай ҳозир нишон метем. Иҷада ҳам барои десерт ҳастай, ҳам пистагирак. Хулас чанд модел. Нархҳои чанд сум сар мешавад? Наборш. Ай 70 сомон, уш 70 сомон. Инам ё 70 сумая? Я наборда 6 та дора 70 сомон. Инам 70 сомон. Инам 70 сомон, 6 таш. И бакалочи? Ё 65. 65 сомон инош.
Yosh 150 сомон. 150 сомон. Yosh 180 сомон. Ина инор нигоҳ кунед чӣ хушрӯа. 180 сомон ай. Ана у бакалу чанд ман? Yosh 150, 160. 150, 160 сомон. Марамад ина бора бинен духтаро. И салатница боше. Бале. Иқа хушрӯ барои салатгирӣ. И чанд пул ай? Иш 220 сомон. 220 сомон. Ана баъд самоварам ҳастай. Мана марҳамат. 6 та бакал. И графина я? Графина я хеле види самовар. 6 бакал. Ина борай? Чанд сомон? И 240 сомон. 240 сомон ай 6 бакал дора катиш бо худаш нами графини необычный фасон зеби дастархон гуфти гапо. Хулоса тамошобино биёен. Иҷада ина тифало ҳастай. Микроволновкаву, нигоҳ кунед фритюрницаву, хел термусову ҳама чӣ доранд. Бозори Корвон тарафи Пажарка дуюм дарвоза дан. Иҷара ба чандин боршид навор мегирем. Ина марҳамат боз ҳам навинкошон омадай биёен. Ряди офисо тамошобино дуюм дарвозаи Пажарка то охира биёен ами ряда. Медонед 976 978 контейнерай. Ана баъд барои рӯи дастархон хел термусо мепурсанд бинен инҷада ҳастай. Чанд сомон ами? 200 сомон. Дидена чӣ фасонакай. Хулоса рақамо ҳаст. Нарисен бо катихчон гап занем. тамоми намуди пасуда бо нархи арзон духтарако агар шумода дар кор боша анами нуқтаи савдо ҳатман биёен. Нигоҳ кунед тарелка чо ай чанд 3 сомон. Иҷада круглиёи сесмашам доран гирдако. Некем ина чоркинҷиҳо 3 сомон. Ана ино чанд сомон? 12 сомон барои дар бозор салат. 15 сомон. Ина 15 сомон иҷада 12 сомон ай. Ана баъд пиёлаи хушрӯ доранд. Ина хе тарелко доранд. Ина намуд косо доранд. Мана ҳамаш бори навай духтарако. Аз иҷа ма чанд бошид аллакай навор мегирем шумо аллакай медонен чӣ қаборакҳои хушрӯ доранд. Ина марамат боз ҳам навинкошон омадай и графинора бинену ира бинену хи компотгирако барои рӯи дастархон барои ид хушрӯи нами золотистиё фасони баъд чанд планино 15 будан 105 сомон кардем. 105 сомони шидагай тамошобино бо ина зардакаш чанд сомон арзонай? 50 сомон. 50 сомон айна. Туфа мегирен духтарако барои хутон мегирен. Ана михел 90 сомон. Ина 90 сомон графинои фасон омадагай. Иҷада ба инчунин чойникоям ҳаста. Чанд намо чойник омадагай? 20 сомон, 25 сомон, 30 сомон. Дидена 20 сомон, 25 сомон, 35 сомон. 30 сомон. Хулоса мана нигоҳ кунед. Баъд арешницаву диден барои арешка пухтан ҳастай, питса пазак ҳастай, формочко ҳаст. Ина барои торт, вафлиница. Анаи боша барои чия мевая ё ки торт? Барои торт мона. Барои торт. И чанд пулай? 170 сомон. 170 сомон. Рако бисёриё намхали тортница мепурсам барои торт. Намхали нигоҳ кунед чӣ пасудаи хушрӯ. 170 сомон, 170 сомон. Ана ин намудошам ҳаст. Ё чанд пулай? 60 50. 60 50 сомон. Ана поёнбудагиш чанд сомон мевагиракаи? 85 сомон. 85 сомон. Марҳамат ям торда мешава 85 сомон. Ина каседа дар кораи ҳатман духтарако биёен пасудаи хушрӯ бисёр дора. Комплектошо набинен чӣ фасонай. Мана комплекто инҷа арусако биёен чанд набор доранд. Бозори Корвон тарафи Пажарка дуюм дарвоза даян. Инам дуюм дарвоза ки ворид гаштен ку духтаро дасти рост мегарден дуюм қатор ряди офисо то охира биёен 976 978 контейнер. Мана марҳамат. Ина боро чанд сум меафта? Бира бинен чӣ хушрӯ. Ина шаштагаш чанд сум меғалта? 1200 сомон ки чанд персона дора марҳамат. Ина метавонен биёен ина бинен чӣ буракҳои хушрӯ бисёр овардиян. Ана ин тараф нигоҳ кунед пасудаи хушрӯ. Кадомаш ки 10 сомон буд ҳамаш 9 сомон шудагай. Марҳамат. Мана размероша диден калоншам майдашам ина ҳамаш 9 сомонӣ. Аллакай чанд бор шид духтаро ман инами нуқтаи савдора тавсиятон метиҳам. Ина марҳамат боз ҳам навинкошон омадагиай биёен барои ид. Ино подставкая на қошуқ надоран. Худтон метонен ира харидорӣ мешавад ки қошуқ шамонен. Агар 240 сомон меша. Агар қошуқу мисол вилка ва дигар монанд 240 сомон. Рӯи дастархонда фасон. Ана ин тухмакош дора на? Ё чанд план? Ёш 140 сомон ай қошуқ. Ам 140 сомон. Ха, бе қошуқ 140 сомон ай. Қошуқш кати 240 сомон. Салфетница ҳастай. Салфетницаотон чанд плай? 30 50.
35 40 چند رایش از размерش مانا مرحمت این 40 بو مقصد سنگدوش تو سنگدورش 40 сомон бозори корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза духтарако биёен дуюм дарвоза ки ворид гаштаен дасти рост мегарден дуюм қаторияди офисо то охира биёен 976 978 контейнер ва ира бинен духтаро 10 сомон тарелкача доштай бо хушруа боракои нябучини бисёр доран ина биёен ана ин набори корчои сафед чанд пула ҳами 140 сомон қафасон ира нигоҳ кунед духтаро як галачи дора 140 сомон ина сиёҳшам ҳаст 140 сомон марҳамат ҳатман омада анами нуқтаи савдора бороша тамошо кунед омада наметонед бинависен шуна худшон шумода доставка мекунанд ба калам тамоми намудуш ҳастай нархошон бошад ҳар хелая мана и пас дора бинен духтаро чихе майда кане мана марамат ино медонен барои чи мисол анайда равған мегирен ане зубочистка баъд ино барои тезак ё ягон чи барои рӯи дастархон мондан мана чанд намуд дора нархошон 5 сомон 8 сомон а ина варенигитса ҳастай 15 сомон шакар гирак хулас ҳамаи чи ҳаст и тарелкара бинен и қакай майда кай чанд сомон 5 сомон марамат тамоми намудуш ҳастай биёен авзи аз ин тарафам нишонтон битим да ҳар чизакои необычни омадай бори новинка марҳамат бозори корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза даян ряди офисо даям дуюм дарвоза мегарден дасти рост дуюм қатор ряди офисо ина ривница чанд сомон қахшру ина 15 сомон ё набор чанд сомон набор 10 сом чанта дорад мана марҳамат биёен 976 978 контейнер ина фарфор буда ё чанд сом 15 сомон 25 сом дидена тамошобино буракои эксклюзив 15 сомон марҳамат биёен аз наздик бо тамошо карда харидорӣ кунед